Nakış telefona çardinak номерoma без магапы дорумака портофели харома без меслига рес даруй манакаш крес меслига усе экибы бахшад бе эстбес ишт па вало хандад мегира зиндаев неки ҷона да зиндагит мегира азобуд метия ишқ мерая дигариш миёя ҷота мегира лаҳзае мекна талиш малиш мепарияй бозӣ мекунанад гум та ёдиш мера вақте нишониш метия сум наход сад ҳайф рӯзҳои гузаштан пайдо шида зиндагит одат карде гузаш рафти як одами шайтон заҳр надорӣ биморӣ ты гули фасони яксад як хор дорӣ одат карда наметонӣ чӣ хеле ки маворӣ дилма шикастӣ дилта мешиканад мардак вори берунай дари таги борону да остановка рӯзҳои сахта дидам худо гира инсофта чӣ хая шаҳри ма рафтӣ ёфта дили софта ахирал каш мешай бигзарида тусовка баъд рақс клуб кайф кальяну вино баъд хона сутучни кулли ҳарому зино гӯё розӣ ай ҳаёти зиндагӣ тай кино пацанои дил дода мешаванд нобино.